Ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Таҷикстрой. Бо шумои Устоимон Муҳаммад. Инак объекти навбатияй. Хона 55 квадрат, як хонага буд, переделка ду хонагаш кардем. Кухнира калид чихе мебинед, кухни да калидор шуда. Ана мерем хонаи якум. Хонаи якум ана. Хонаҳо размерашон дурозашон 5-6 ба 3 хонаи калон шуда. Ана неда да прихожкаи як қат кардем, шифонер, дар дуриш чӣ мешава? Холодильник мешава. Услугаи мебел чикам дорем бародаро? Бигин иншоалло ки номероша метам, бачаҳои хуба. Як хона дигар, ду хона, онҷо ҷои кондитсионерай, ҷо пай телевизор дора. Пай телевизораша. Мерем дарши ҳамон туалетаи абзор мекунем. Калидора полни кафел кардагем бародаро, тепли пол шудагия. Ҳамон туалет.